барномаи идона ба муносибати ҷашни байналмилалии наврӯз дар майдони 800-солагии Москва воқеъ дар ноҳияи Шоҳ-Мансур оғоз гардид. ин макон ба муносибати ин ҷашни бостонӣ ба таври махсус оро дода шуда буд, ки аз омадани баҳору оғози соли нав дарак медод. дар чорабинии идона кормандони ҳар як сохтори муассиса ва шаҳраку маҳаллаҳои ҳудуди ноҳияи Шоҳ-Мансур хони идонаи наврӯзӣ ороста буданд, ки бо маҳорати баланд ва риояи тартиби иди наврӯз омода гардида буданд ва дар ҳар яке аз он таомҳои баҳориву инъикоскунандаи наврӯз гузошта шуда буд. дар баробари ин намунаҳо ва ҳунарҳои мардумии миллати тоҷик аз ҷумлаи зардӯзиву гулдӯзӣ ва либосҳои миллии тоҷикӣ дар базмгоҳ ба намоиш гузошта шуда буданд. имрӯз мо дар ин намоишгоҳе ки дар назди театри опера ва балети ҷумҳурии Тоҷикистон шуда истодааст, мо ҳунарҳои мардумӣ ва гиёҳҳои шифобахш ва ғизои солим ба намоиш гузоштем, ки мардум аз ин тамошо кунанд ва баҳраванд гарданд ва дар оилаи худ, дар ғизои худ аз ҳамин маводҳо истифода баранд, то ин ки дар оянда ҷамъияти мо солиму бардаму ба воя бирасанд. маврид ба зикр аст, ки дар чорабинии навбатӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Шоҳ-Мансур, вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои дахлдор иштирок намуда аз намоишгоҳи наврӯзии масъулин дидан карданд. зимни тамошо аз ин маконҳо ҳозирин ба ҳар як гӯшаи омода намудаи сохторҳои ноҳия баҳои баланд медоданд, зеро ҳар яке ба таври хос дастурхони идона ороста буданд. сипас чорабинии идонаи намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳ-Мансур оғоз гардид. пеш аз оғози ҳамоиш намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Шоҳ-Мансур ба сухан баромада, ҳозирин ва дар симои онҳо тамоми мардуми сарбаланди кишварро ба ин ҷашни оламафрӯз таҳният гуфтанд. баъди мақоми байналмилалӣ гирифтани иди Наврӯз чанд сол аст, ки шаҳри Душанбе ба меҳвари робитаҳои фарҳангиву сайёҳӣ, муаррифгари сунъатҳои миллии аҷдодӣ ва маркази асосии таҷлили Наврӯзи байналмилалӣ табдил ёфтааст. ташкилу баргузории форум ва фестивали байналмилалии Наврӯзи Душанбе меҳвари робитаҳои фарҳангиву сайёҳӣ ва мусобиқаҳои гуногуни варзишии сатҳи байналмилалӣ гуфтаҳои ин суханҳоянд. қайд намуданд, ки воқеан ҳам ҷашни Наврӯз аз ҷашнҳои аҷдодии мардуми орионажод буда, имрӯз пиру барно ин санаи неки ниёгонамонро, ки таърихи кӯҳан дорад, ба он арш гузоштаву дар фазои сулҳу осоиштагии кишвар бо рақсу сурудҳои дилнишини баҳорӣ Наврӯзи оламафрӯзро истиқбол менамоянд. тадбири идонаи наврӯзӣ бо барномаи ҷашнӣ, ки бо маҳорати баланд аз ҷониби кормандони сохторҳои гуногун, ки иборат аз намоиши либосҳои миллии тоҷикӣ аз чаҳор гӯшаву канори мамлакат ба мисли чакан, атлас ва адрас, рақсҳои гуногун ва маҳфилҳои шеъру суруд, таронахониву бадеягӯӣ идома ёфт, ки ба фазои базмгоҳ шукӯҳи идонаи наврӯзӣ зам намуданд. бо ҳам омадани сокинони кишварро дар ин базмгоҳ ҳозирин аз баракати ҷашни Наврӯз маънидод намуданд ва бо шукргузорӣ аз ваҳдат ва фазои орому осоиштаи кишвари маҳбуб шодиву хурсандӣ мекарданд.